ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутижи қарор дорем. ин авохӯрии рӯ ба рӯи уқоби догистонӣ ва яке аз футболбозони беҳтарин дар таърихи футбол. ва мо ҳама интизор будем ки кай криш қати Хабиб вомехӯранд. вақте ки Роналду оли дӯстои ситора надошт, ана акнун ва ё вохӯрданд. биёен ҳардушон да 1000 лайк мемонем, то ки и охирон вохӯрӣ набошад. шояд дар оянда яке Роналду гӯштинша сахт карда ба ҷангҳои омӯхта мегзара, аммо бо боварӣ гуфта метонам ки бо чунин маҳорат вай аниқ ҷанговар шида метонад. Хабиб ва Роналду маросими рӯбарӯ баргузор карданд ва каме бошад гӯштингам гирифтанд. ва дар интервьюи баъди бозӣ Хабиб муроҷиат кард ки Роналду ба ҷангҳо беҳтар метовад. аммо худи Криштиану аз дидори дӯсти пешинаи худ шоду хурсанд буд, махсусан ба дастгирии баъди бозӣ. як вақтҳо ман ба Хабиб ваъда дода будам ки дар яке аз турнирҳо ваям мухлисӣ мекунам, аммо ҳамихе то тамомшавии карьераи ӯ натонистам. ӯ вақте ки дастпӯшакҳоша овезон кард, ман аз ин ҳолат худма нороҳат ҳис кардам, аммо ҳозир мебинам бо вай ҳамаш хуб ай. ман дар вақтҳои холигӣ ҷангҳоро тамошо мекунам. росте гапа гӯям, аз бозиҳои футбол дида бисёртар ҷангҳоро тамошо мекунам. албатта криш мо низ ҷангҳои Хабиба ёд мекунем. умедворем ягон вақт боз нобиғаи UFC-ро дар октагон мебинем. дӯстон, медонам видео кӯтоҳи бадай, аммо аз ин хабар хостам шуморо ҳарчи зудтар хабардор кунам. барои ҳамин зиқ намешем ва ваъда метам ки ба наздикии хабарҳо видеороликҳои ҷолиб шуморо интизорай. аз шумо зангулача ва обуна шудан ва аллакай фарду ҳамаи шуморо дар шабакаи нокаут тижи интизорам. хайр.